ба номи худованди бахшандау меҳрабон. Телефон дар хоб чӣ таъбир дорад? дар замони мо телефон воситаи асосии алоқа, хабар, муносибат ва гирифтани маълумот мебошад. аз ҳамин сабаб дар таъбири рамзии хоб телефон метавонад ба хабар, вохӯрӣ, муносибат бо шахсе ё интизории ҷавоб ишора кунад. аммо таъбир аз ҳолати телефон ва воқеаи дар хоб дидашуда вобаста аст. телефони нав дар хоб. дидани телефони нав метавонад рамзи оғози нав, имконияти нав ё пайдо шудани робитаи нав бошад. эҳтимол шахс хабар ё пешниҳоди муҳим мегирад. ба касе телефон кардан. агар дар хоб ба касе занг занед, ин метавонад нишон диҳад ки байни шумо ва он шахс алоқа ё масъалаи ҳалношуда вуҷуд дорад. баъзан чунин хоб аз хоҳиши суҳбат кардан бо касе сар мезанад. касе ба шумо занг зад. занги телефонӣ метавонад рамзи хабаре ки интизораш ҳастед бошад. агар шахси зангзананда маълум бошад, маънои хоб бештар ба муносибати шумо бо ҳамон шахс вобаста мешавад. паём гирифтан. паём дар телефон метавонад ба хабар, маълумоти нав ё ҷавобе ки интизор ҳастед ишора кунад. телефонро гум кардан. гум кардани телефон метавонад рамзи тарси аз даст додани робита бо шахси нофаҳмӣ ё қатъ шудани муошират бошад. телефон ёфтан. агар касе дар хоб телефони гумшударо ёбад, метавонад нишонаи барқарор шудани робита, пайдо шудани хабар ё ҳал шудани як масъала бошад. телефон шикастан. телефони шикаста метавонад рамзи нофаҳмӣ, қатъ шудани муошират ё душворӣ дар муносибат бо касе бошад. батареяи телефон тамом шуд. ин ҳолат метавонад ба хастагӣ, кам шудани қувва ё суст шудани муносибат бо шахсе ишора кунад. телефон қулф будан. телефони қулфшуда метавонад нишон диҳад ки маълумот ё ҳақиқате аз шумо пӯшидааст ё шумо ба чизе ҷавоб пайдо карда наметавонед. телефон кор накардан. агар телефон дар хоб кор накунад ё занг набарояд, метавонад рамзи монеа дар муошират, ҷавоб нагирифтан ё нофаҳмӣ бошад. телефони каси дигарро гирифтан. ин метавонад ба робита бо он шахс, хабар аз ӯ ё таваҷҷӯҳ ба корҳои ӯ ишора кунад. агар телефонеро беиҷозат гирифта бошед, таъбир метавонад ба дахолат кардан ба масъалаҳои дигарон низ наздик шавад. бо телефон акс гирифтан. акс гирифтан метавонад рамзи нигоҳ доштани хотира, як воқеаи муҳим ё хоҳиши ба ёд овардани чизе бошад. дар маҷмӯъ телефон дар хоб бештар ба хабар, алоқа, муносибат ва муошират ишора мекунад. аммо таъбири дақиқ аз он вобаста аст ки телефон чӣ ҳолат дошт ва дар хоб ба он чӣ рӯй дод.